олими машҳури амрикоӣ Ҷонсон Браун менависад, ки агар зиндагӣ аз инсон шахсият созад, дар навбати худ шахсиятҳои алоҳида ҳаётро зиннат бахшида, маънову мазмуни онро рангин месозанд. маълум мегардад, ки гоҳо ҳаёт ва шахсият ба як мафҳум меоянд, зеро яке дигареро пурра месозад. ин тасвирро танҳо ба онҳое метавон дод, ки тавонистанд дар ҳаёт аз худ номи нек боқӣ гузоранд. академик Юсуф Носиров яке аз мардони шоҳроҳи илм аст, ки тавонистааст аз номи аҳли илми кишвар дар баландтарин минбарҳо дар шоҳидии бузургтарин олимони олам сухан кунад ва мавқеи илми тоҷикро муаррифӣ созад. ӯ фарзанди яке аз чеҳраҳои мондагори таърихи тоҷик Саид Носиров мебошад. бояд изҳор дошт, ки Саид Носиров дар таҳким ва барномарезиҳои Академияи илмҳои Тоҷикистон солҳои 30-юми асри гузашта саҳми бузург гузоштааст. Юсуф Носиров чун аз хони бузург нон хӯрда буд, ба қадри хизмати халқу ватан мерасид ва дарк карда метавонист, ки танҳо хизмати шоиста метавонад маънои зиндагиаш бошад. ба ин хотир роҳи илмро интихоб мекунад ва саъй мекунад, то дар ин ҷода муваффақ бошад. Юсуф Носиров соли 1950 факултаи табиии донишкадаи давлатии омӯзгории Ленинободро хатм кардааст. солҳои 1950-1954 дар аспирантураи Институти ботаникаи шаҳри Ленинград таҳсил кардааст. солҳои 1954-1986 ходими калони илмӣ, мудири шуъба, аз соли 1964 директори Институти физиология ва биофизикаи Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон буд. Юсуф Саидович хеле ҷавон дар соли 1966 рисолаи докториро дар Институти физиологияи растаниҳои ба номи Сеченови Академияи илмҳои Россия дифоъ намуданд ва дар синни 49 солагӣ ба узви пайваста, яъне академики Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пазируфта шуданд. Юсуф Носиров миёни ҳамсолони хеш яке аз олимони боҳунар ва пуркор ба ҳисоб меравад. ин фаъолият дар Институти физиология ва биофизикаи Академияи илмҳои Тоҷикистон тавонистааст дар баррасии муҳимтарин бахшҳои илми физиология саҳм дошта бошад. ҳамзамон ӯ дар бахши ҷалби ҷавонон ба илм ва роҳ ёфтани олимони тоҷик дар ҷодаи байналмилал корҳои шоёне намудааст. дар замони хеш яке аз олимоне буда, ки бо забондонии хеш тавонистааст мушкилот ва муваффақиятҳои илмро дар кишварҳои бузурги олам бозгӯ намояд. нақши академик Носиров Юсуф Саидович дар илми тоҷик хеле дурахшон аст. ман солҳои тӯлонӣ академик Носировро хуб мешиносам. ҳамроҳ солҳои дароз ҳамроҳ кор карда будем. он кас ташкилкунандаи Институти физиология ва биофизики растаниҳо мебошанд ва мактаби илмии хеле бонуфуз, ки тамоми ҷаҳон мешинос ташкил карда буданд. хусусияти беҳтарин Юсуф Саидович буд, ки он кас доимо дар ҷустуҷӯи натиҷаҳои нави илмӣ буданд ва ҳар пагоҳ мепурсиданд, ки ту чӣ хондӣ? ман ина хондам ва баҳсу мубоҳисаҳо мекардем. ин яке аз хусусияти беҳтарини роҳбарӣ аст, ки мепурсанд, барои ҷустуҷӯ имконият медиҳанд, ки мо ҷустуҷӯ кунем. Юсуф Носиров соли 1964 директори пажӯҳишгоҳи физиология ва биофизикаи набототи Академияи илмҳои Тоҷикистон интихоб мешавад ва 22 сол дар ин вазифа фаъолият мекунад. дар ин ҳангом ӯ метавонад бори нахуст дар таърихи институт нахустин симпозиуми байналхалқии генетикаи фотосинтезро дар Душанбе баргузор намояд ва баъдан барои роҳандозии робитаҳои байналмилалӣ бо кишварҳои Амрико,
фаронса, олмон, израил, миср, индонезия сафар намояд. саҳми юсуф саидович носиров барои баланд бардоштан ва тараққӣ додани биологии эксперименталӣ бисёр ҳам зиёд мебошад. ин кас солҳои 56 дар лабораторияи физиологияи растании институти ботаника ки соли 62 ташкил дода шуда буд дар он ҷо роҳбарӣ карданд. соли 1962 лаборатории ташкил дода шуд ва юсуф саидович дар он ҷо корҳои илмии тадқиқоти худ оид ба биологии эксперименталӣ асосан ба физиология растанӣ карданд. ман дар дасти ман ин маҳсули кори рисолаи кандидатии юсуф саидович носиров мебошад, фотосинтез ва ҳосилнокии пахта, ки ин соли 1953 чоп шуда буд. ба ғайр аз физиология растанӣ асосан лаборатория ки шудагӣ бошад, дар гирди худ юсуф саидович соли 1964 вақте ки институти биофизикии растаниҳоро ташкил додан, таъсис додан, юсуф саидович носиров тамоми соҳаҳои самтҳои асосии биологияро дар бар гирифта шогирдони худро тарбия карданд. мутахассисон мегӯянд ки хизмати юсуф носиров пеш аз ҳама дар он аст ки вай на танҳо илми соҳаи генетикаро дар радифи устодаш вавилов ҳифз кард, балки онро инкишоф дод, соҳиби иммунитет будани растаниҳоро бори дигар исбот намуд. бозёфти растаниҳои органикӣ гувоҳи он буданд ки сарриштаи бисёр ҳодисоти печидаи эволюсионӣ дар ин ҷост. яке аз корҳое ки мо аввалин шуда кардем бо ҳамроҳи юсуф саидович, ин коре буд ки дар дунё ягон кас кардагӣ набуд, номаълум чиз буд. ва суҳбат карда плани кори, протоколи кори навиштем ва гуфтанд ки ҳамин хлоропласт ин аппарати фотосинтетикии растанӣ, ҳамин чӣ хел ташаккул меёбад ва чӣ хел бо ядрои ҳуҷайра муносибат дорад. ҳамин ҳеҷ кас кардагӣ не, ҳамина шумо дида бароед. баъди якчанд соле ки ман кор кардам, баъди як кори хеле ҳам аҷоиб шуд ки мо якум марта нишон додем ки бо ҳамроҳи юсуф саидович хлоропластҳо аз ду тарафи генҳо идора карда мешудааст. якум аз тарафи генҳое ки дар ядро ҳаст, дуюм генҳое ки дар худи хлоропластҳо ҳаст. дар он вақт соли 70 ягон кас намедонист ки дар хлоропластҳо ДНК-и махсуси худашро дорад ва дар хлоропластҳо аппарати синтезкунандаи сафеда дорад. он хислатҳое ки ба олим муносиб ҳаст дар симои муаллим устод носиров мо дида метавонистем. ин фазилат, фаъолияти илмӣ ва мактаби илмӣ. мактаби илмӣ хеле хуб доштанд ва ҳоло шогирдои он кас ин мактабро давом додастанд. дар ҷое ки роҳбар буданд, дар он ҷо пешравӣ буд, бисёр комёбиҳои хуб буд. ба қалами ин марди майдони илм беш аз 350 мақолаи илмӣ, 5 монография, 2 китоби дарсӣ тааллуқ доранд ки аксари онҳо дар хориҷи кишвар бо забонҳои англисӣ, русӣ, немисӣ, испанӣ, булғорӣ тарҷума шудаву чоп шудаанд. муҳимияти ин таҳқиқҳо аз ҷониби олимони ҷаҳони муосир пазируфта шуда дар баробари муҳимтарин дастурамалҳои илмӣ шинохта шуданд. юсуф саидович дар илми биологияи тоҷик як навгунӣ, як инноватсияро ворид намуданд, зеро ки бо ташаббуси юсуф саидович дар сохтори институти физиология ва биофизикии ҳамонвақтаи академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон равияҳои нави соҳаи биология ки хеле дар он солҳо аҳамияти муҳим доштанд рушд намуданд.
ин равияҳо албатта генетикаи фотосинтез, биологияи молекулавӣ, муҳандисии генӣ ба шумор мерафтанд, ки дар солҳои хусусан дар солҳои 80-уми асри гузашта таҳти роҳбарии академик Юсуф Саидович дар Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намуданд. Юсуф Носиров бо фармони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 1986-2000 ректори донишгоҳи аграрии Тоҷикистон таъин мегардад ва дар ин ҳангом ӯ дар баробари корҳои илмиву таълимӣ робитаҳои хориҷии донишгоҳро бештар менамояд ва самтҳои тозаи омӯзишро дар донишгоҳи мазкур ба роҳ мемонад. Юсуф Саиди Носиров яке аз олимони намоёни ҷумҳурӣ ва агар гӯем агар ҷаҳон хато намекунад. Юсуф Саидович тамоми ҳаёти фаъолияти худашонро ба пешрафти илми хусусан самти биология, яъне ки риштаи физиология растанӣ бахшиданд. Он кас асосгузори консепсияи генетикаи фотосинтез ба ҳисоб меравад ва бо ин дар асоси корҳои илмии худ он кас дар бисёр конференсияҳои байналмилалӣ, симпозиумҳои ҷаҳонӣ баромад карданд, дар бисёр хориҷиҳо баромад карданд ва тавонистанд ки ҳамин консепсияи худро муаррифӣ кунанд ва дар асоси ин тамоми ҷаҳон ба он кас нисбати ин илмашон дастгирӣ ёфтанд, ки барои он ки тасдиқ карданд, ҳамин консепсияи генетикаи фотосинтези худро тасдиқ карданд. Юсуф Саидович саҳми бузург дар соҳаи кишоварзӣ дорад, хусусан донишгоҳи аграрии Тоҷикистон. Юсуф Саид 14 сол роҳбари донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шотӣ буд. Он кас вақте ки соли 86 ҳамчун роҳбар таъин шуданд, якчун ҳамчун олими ҷаҳони муосири ҳамон давра тавонистанд якчанд самтҳоро, хусусан самти илмиро дар донишгоҳ хеле рушд доданд. хусусан дар зери роҳбарӣ бо пайгирии он кас дар донишгоҳ институти илмии тадқиқоти биотехнология кушода шуд, ки дар он ҷо яъне ки дар асоси илми муосири пешрафтаи ҳамонзамона илми биотехнология картошкаи беҷирин бевирусро бароварданд ва он институт бошад ҳоло ҳам шогирдони онҳо дар он ҷо фаъолият расиданд ва дар истеҳсолоти кишоварзӣ бошанд якчанд навъҳои ояндадор ва навъҳои муосири картошка яъне ки вай карда шуд ба истеҳсолот ҷорӣ карда шуд. با تشبث به واسطه اکادمیک ناصرов در دانشگاه اگراری تاجیکستان فاکولته باغپروری و بیوتکنولوژی کشاورزی تأسیس داده شد. در نزد فاکولته باغداری و بیوتکنولوژی کشاورزی با تشبث آن کس کافدری فیزیولوژی رستنی و بیوتکنولوژی تأسیس داده شد که این در با دستگیری به واسطه آن کس بود. در نتیجه فعالیت کاری آن کس لابراتوارهای گوناگون اکسپریمنتال بیولوژی اکسپریمنتالی کافدرهایی که به زمان علمی امروزه موافق هستند تأسیس داده شد. آن کس یکی از تشبثکارهای انستیتوت خواجگی کشور را به دانشگاه اگراری تاجیکستان تبدیل دادند که قرار با دستگیری کنشگریتان تشکیل شد. آن کس تبدیل دادند. متصدیان دانشگاه اگراری تاجیکستان به خاطر خدمت‌های شایان این مرد صاحب مکتب در صحن دانشگاه در قطار 8 نفر عالمان مشهور عالم گوشه خاطرات او را گذاشتند که افتخار عالمان تاجیک به حساب می رود. کس مخصوص بسیار تاکید میکردند که دانشجویان بسیارتر زبان آموزی کنند و علاقه شاگردان آن کس در برنامه‌های بین‌المللی یک کار کرده ایستادند و آنها هم نیز نامبردار استاد هستند و یوسف سعیدیش خیلی شاگردان رو تربیت کردند. مکتب‌های حالا شاگردان آنها هر یک آنها مکتبدار هستند، مکتب خود را دارند. یوسف سعیدیش یک راهبر خوب بودند. وقتی که در دانشگاه اگر یک کس حمایت میکرد، یک شورای دیسرتاسیونی که چند سال خودشون راهبر شورا بودند،
он кас хели хурсан мешуданд ва мегуфтанд ки бо ки як нафар ё доктор ё як нафар номзад боз ҳам зиёд шуд, сафи номзадҳо ё ки докторон зиёд шуд. ҳамзамон Юсуф Носиров 4 китоби илми публисистӣ аз ҷумла Машъали дониш, аз сапоӣ то агроуниверситет, фалсафаи кишоварзӣ ва замини падаронро ба таб расонидааст, ки дар ин навиштаҳояш таъриху тамаддуни илми кишоварзиро дар сарзамини тоҷикон ба расиву ба оламиён муаррифӣ кардааст. яке аз ташаббусҳои беҳтарини ӯ ҳам дар ҳамон солҳои 70 охирҳои соли 70 ташкил намудани академияи хурди илмҳои тоҷикистон дар асоси академияи илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва яке аз аввалин президентҳои ҳамин академияи хурди илмҳои тоҷикистон буданд ва дар тараққиёти илми биологияи эксперименталӣ аз он ҷумла физиология, биохимия, мутобиқшавӣ, фотосинтези растаниҳо яке аз сардафтарони ҳамин илми тоҷик ба ҳисоб меравад. фаъолияти пурсамари илмӣ, илми ташкилӣ ва иҷтимоии ӯ бо мукофотҳои ҳукуматӣ, ордени нишони фахрӣ, медалҳо барои фарқияти меҳнат ва барои меҳнати шуҷоатнок қайд карда шудааст. барои хидматҳояш дар рушди илми биология ва тарбияи кадрҳо соли 1990 ходими шоистаи илми ҷумҳурии тоҷикистон мушарраф шуда ва инчунин медали хотиравии 100-солагии зодрӯзи академик Николай Иванович Вавиловро ба даст овардааст. соли 1996 барои силсилаи асарҳо таълимоти назорати генетикии фотосинтез ва баланд бардоштани ҳосилнокии растаниҳо дар заминаи физиологӣ бо ҷоизаи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино сарфароз гардонида шудааст. бо назардошти хизматҳои шоиста Носиров ҳамчун олим, омӯзгор ва арбоби ҷамъиятӣ Институти биографии Амрико ӯро бо унвони Одами сол 2000 пешбарӣ кардааст. мактаби илмии Юсуф Носиров яке аз мактабҳои мондагорест барои имрӯз ва фардои илми тоҷик. бо гузашти 10 солаҳо даҳҳо нафар шогирдони ин марди ҳунар бо унвонҳои баланди илмӣ сазовор гардида дар идома додани корҳои оғознамудаи устод саҳм гирифтанд. профессор Фирӯза Носирова фарзанди олими маъруфи тоҷик аст. ӯ имрӯз дар нозуктарин бахшҳои илмӣ фаъолият дорад. ӯ мегӯяд ки бевосита дар ин роҳ қадам гузоштанаш ҳидояти падари бузургаш будааст. Я выросла в семье ученого с мировым именем. Это, конечно, накладывает большой отпечаток на выбор профессии, на образование, на воспитание детей, которые растут в такой семье. Я училась в школе с английским уклоном и думала с детства связать свою жизнь с изучением языков, хотела быть переводчиком. Но так получилось, что в тот год, когда я закончила школу, я не смогла поступить на факультет восточных языков при Национальном университете в связи с тем, что девочек не принимали на учебу, поскольку у них был такой опыт проведения практических работ за рубежом. То есть они посылались для этого за рубеж, и как-то так, значит, девочек почему-то боялись, может быть, отпускать так далеко. И тогда мне отец сказал, что хорошо бы ты стала бы биологом со знанием английского языка. Тебе это очень в жизни пригодится. Забегая вперед, скажу, что это так действительно случилось. Будучи студенткой биологического факультета, он меня познакомил тогда с директором Института акушерства и гинекологии профессором Хакимовой Софьей Хафизовной, которая мне предложила заниматься вопросами генетики человека. И уже проводя эксперименты на ее базе, я постепенно втянулась в эту работу и стала заниматься действительно генетикой человека. После этого
поехала в Москву, в Институт медицинской генетики, молекулярной генетики, где уже подготовила диссертационную работу по наследственным заболеваниям человека и связала уже судьбу с этой областью. Я хочу сказать, что родители в моей жизни, они были друзьями. У нас даже со временем такие отношения возникли, да, что мы стали больше с ними общаться. Они могли заменить мне друзей, очень близких каких-то, ну и в семье тоже, и подруг. Были настолько очень искренние, и вообще атмосфера вообще в нашей семье была, они бы очень демократична была. В тех случаях, когда мне нужен был совет отца как ученого, я к нему обращалась. Такое имя, оно, конечно, очень большое обязывает человека, поэтому нужно всегда соответствовать этому имени. Это и тяжело, но это очень почетно. Оно двоякое. имрӯз дӯстон шогирдон ҳамкорон ва фарзандон бо муҳаббат аз ин олими намоёни тоҷик ёд мекунанд ва ин бузургтарин дастовард барои ҳар як инсон аст. дар солаҳои дигар корҳои илмӣ вобаста ба таҳқиқҳои Юсуф Носиров сурат мегирад ва мактаби таъсисдодаи ӯ дар баробари дигар маконҳои илмӣ фаъолият хоҳад кард. вақт ҳамеша қаҳрамонҳои худро дорад ки вобаста ба касбу кор ва зиндагӣ аз худ нишоне ва ё корҳои шоёне боқӣ мегузоранд. Юсуф Носиров яке аз намоёнтарин чеҳраҳои илми тоҷик дар замони худ аст, ки маҳз бо пешниҳод ва ҷаҳонбинии ӯ нодиртарин бахшҳои илмӣ дар Тоҷикистон ба миён омаданд. Юсуф Носиров бидуни саҳми хеш дар рушди илм солҳои зиёд вазифаи бо ифтихори раиси бунёди сулҳи Тоҷикистонро ба ӯҳда дошт ва дар кори пойдори сулҳу салоҳ, якдигарфаҳмӣ, ваҳдат, оромӣ, осоиштагӣ дар кишвар хизмати басо калонро ба ҷо овардааст ва имрӯз месазад ки аз ин марди майдони илм ба некӣ ёд бубарем, зеро ӯ абармарде буд дар роҳи илм ва шинохти миллати хеш.